Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алиф забар о, се зер си, мим ба о пеш му, нун забар на, осимуна. Фе алиф забар фо, айн зер э, лом ба о пеш лу, нун забар на, фоилуна. Алиф забар о, коф зер ки, лом ба о пеш лу, нун забар на, окилуна. Шин алиф забар шо, ре зер ри, бе ба о пеш бу, нун забар на, шорибуна. Ҷим алиф забар ҷо, мим зер ми, айн ба о пеш ӯ, нун забар на, ҷомиуна. Ҳе алиф забар ҳо, мим зер ми, дол ба о пеш ду, нун забар на, ҳомидуна. Зол алиф забар зо, ҳе зер ҳи, бе ба о пеш бу, нун забар на, зоҳибуна. Ре алиф забар ро, зе зер зи, қоф ба о пеш қу, нун забар на, розиқуна. Син алиф забар со, бе зер би, қоф ба о пеш қу, нун забар на, собиқуна. Ё алиф забар ё, коф алиф забар ко, фе бо ё зер фи, ё кофӣ. Ё алиф забар ё, шин алиф забар шо, фе бо ё зер фи, ё шофӣ. Ё алиф забар ё, мим пеш му, айн алиф забар о, фе бо ё зер фи, ё муофӣ. Ё алиф забар ё, бе забар ба, дол бо ё зер ди, айн бо лом забар ал, ё бадӣ ал. Айн забар а, ҷим алиф забар ҷо, ҳамза зер и, бе зер би, аҷоиби. Ё бадӣ ал аҷоиби. Бе бо лом зер бил, хе бо ё забар хай, ре зер ри, билхайри. Айн бо лом забар ал, лом бо мим зер лим, алим. Нун бо ё зер ни, алимни. Ё бадӣ ал аҷоиби билхайри алимни. Бе зер би, фе бо зот забар фаз, лом зер ли, бифазли. Қоф бо дол пеш қуд, ре забар ра, те зер ти, коф забар ка, қудратика. Шин алиф забар шо, ҳе зер ҳи, дол бо о пеш ду, нун забар на, шоҳидуна. Шин алиф забар шо, ҳе зер ҳи, ре бо о пеш ру, нун забар на, шоҳируна. Утқи алиф забар то, ҳе зер ҳи, ре бо о пеш ру, нун забар на, тоҳируна. Хе алиф забар хо, ҳамза зер и, фе бо ё пеш фу, нун забар на, хоифуна. Қоф алиф забар қо, ҳамза зер и, мим бо о пеш му, нун забар на, қоимуна. Ғайн алиф забар ғо, фе зер фи, лом бо о пеш лу, нун забар на, ғофилуна. Ҳе алиф забар ҳо, зот зер зи, ре бо о пеш ру, нун забар на, ҳозируна. Те алиф забар то, ҳамза зер и, бе бо о пеш бу, нун забар на, тоибуна. Те бо айн забар та, лом забар ла, мим бо о пеш му, нун забар на, таъламуна. Ё бо айн забар я, қоф зер қи, лом бо о пеш лу, нун забар на, яъқилуна. Мим алиф забар мо, лом зер ли, коф бо о пеш ку, нун забар на, моликуна. Ҳе алиф забар ҳо, шин зер ши, мим бо о пеш му, нун забар на, ҳошимуна. Вов алиф забар во, син зер си, айн бо о пеш ӯ, нун забар на, восиуна. Те пеш ту, коф забар ка, лом зер ли, мим бо о пеш му, нун забар на, тукаллимуна. Бифазли қудратика шоҳидуна, шоҳируна, тоҳируна, хоифуна, қоимуна, ғофилуна, ҳозируна, тоибуна, таъламуна, яъқилуна, моликуна, Ҳошимуна, восиуна, тукаллимуна. Садақа Аллоҳу алазим.